ассалому алайкум. бузургон мефармоянд ҳаққи устод аз падар беш аст, чунки устод аз падар пеш аст. албатта ҷавҳари суҳбати ман ҳамин аст ки қадри устодро бояд мо бидонем, эҳтироми устодро бояд ба ҷо биёрем. мехоҳам дусе ҷумла дар ҳамин бобат суҳбат бикунам. устодон ва муаллимон шахсиятҳои бонуфузтарини ҷомеа дар ҳар давру замон буданд ва мемонанд. зеро устодон ва муаллимон шахсиятҳое ҳастанд ки ҷомеаро тарбият мекунанд, насли ояндаро тарбият мекунанд. донише ки сабаби пешрафту тараққиёти замон мешавад, маҳз аз тарафи устодону муаллимон инсоният мегирад. ҳатто пири мазҳаби мо имоми аъзам раҳматуллоҳи алайҳ дар ривоятҳо меояд ки дар ҳаёти умрашон ягон маротибае пои худро ба тарафи хонаи устод дароз накарданд. эҳтироми устод дар шариат ҳам хеле баланд мебошад. барои ҳамин волидайни киром, падарону модарони азиз, ҳамеша фарзандони худ ба насиҳат кунед ки устодонро ҳурмат бикунанд, муаллимонро ҳурмат бикунанд, суханҳои онҳоро бо оби тилло бинависанд, дар ҳоли ҳозиру ғоиб эҳтироми онҳоро ба ҷо биёранд. кадом нафаре ки устодро розӣ мекунад, муаллимро аз худ хушнуд мекунад, ояндаи ӯ ҷавондурахшон аст. ва он нафаре ки нисбати устод беҳурматӣ мекунад, устоди худро, муаллими худро қадр намекунад, эҳтироми ӯро ба ҷо намебиёрад, ояндаи ӯ ҷавондурахшон нест. устод розӣ, падар розӣ, худо розӣ. ризоуллоҳ фи ризоил волидайн. худо ҳамон вақт розӣ мешавад ки падару модар розӣ шавад. дар радифи падару модар, ҳатто аз падару модар пешқадамтар ин устод мебошад. хоҳем ки мо розигии худро ба даст биёрем, устодони худро дар кадом соҳае набошад, дар кадом касбу ҳунаре набошад, муаллимое ки дар мактабҳои миёна, дар донишгоҳҳо барои мо таълим доданд, барои мо роҳи некро нишон доданд, даричаҳои донишро барои мо кушода доданд, мо онҳоро ҳамеша иззат кунем ва мо мадюни онҳо то он лаҳзае ки ҳаёт зиндагӣ мекунем, мо мадюну қарздори онҳо мебошем. саломат бошед, сарбаланду хонаобод бошед.